нафарои азиз, кадом нафароe ки тиҷорат кардани, ё ки тиҷорат машғулен, ё ки метавонед тиҷорат кардан сар кунед, барои шумо яке аз мағозаҳое ки ҳам ба нархи оптовӣ ва ҳам ба нархи яклух молҳои инми доруҳои гиёҳие ки дида бошед, ман дар корхонаи худам дорум, рекламаш мекунам, мефурӯшам ва инчунин чандин нафарои дига сол дар даруни интернет мефурӯшанд. ҳамёра оптови се нақати мефурӯшад. мағозаи замзам умра дар Москва, дар проспект Мира, ҳама нархош беҳад арзон. Ман 2 сол шуд лиш ба худам 2 сол шуд қатъи ними мағоза ҳамкорӣ дорам. 2 сол шуд бором ҳамин магазин мезанам, ба Питера мебиёрам. Сол ҳам нархош арзон ай, ҳам на мерам Москва, ягон ҷо намерам чизе дар кор ай, ман рӯи хат мекунам, роиш мекунам, мегӯям айн ими чизо ман даги роӣ ки мегира ҳамаша упаковка мекуна, қоидави роӣ мекуна, 2 рӯза мебиёд ам ман мераса, сидеқ қатъи роӣ мекуна. Баъзан вақт таксиҳои раҳ мегиранд мебиёранд, мисол таксиҳое ки Москва то Питера мебиёранд, аваё мегиранд мебиёранд. 2 сол шуд алҳамдулиллоҳ ман ҳамроҳи ҳамин бародар кор кардем, то ҳозира ягон хатогиша надидам, то ҳозира ягон ошибкаша надидам. шумо дам тавсия метем, агар кадоме тиҷорат сар кардани ё ин ки дорен тиҷорат вале аз ягон ҷои дига мисол ба нархи қиматтар ки мехарем, шумо метавонед занг занед ҳамин ширкати Замзам умрада нарх навоша интересоват кунем ва ҳамроҳш ҳамкорӣ кунем. Алло нигаҳбон. дуруд ба шумо дӯстони иззатманд. шумо хоҳиши харидории духиҳои хушбӯй, доруҳои табобатӣ барои ҳама гуна бемориҳо ва ҷойнамозу тасбеҳ ва ҳар гуна либосҳои зеборо доред? пас имкон доред ин гуна чизҳоро бо сифати баланд ва нархи дастрас аз мағозаи Замзам маркет харидорӣ намоед. суроғаи мо: шаҳри Москва, проспект Мира, кӯчаи Шепкина 31. телефон барои тамос +7 915 442 16 73.